Assalomu alaykum бародари азиз. Яртон дилайтам ечхим ва ҳатман дар канали мо подписаться метонем. Курси имрӯзаи мо 1000 рубл 121 сомон дар Понти Милли, Тоҷикистон, Бонки Эсхата 1000 рубл 121, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 119, Газпромбанк 1000 рубл 116, Коммерсбанк Тоҷикистон 1000 рубл 120, Душанбе Сити 1000 рубл 121, Хумо 1000 рубл 121, Спитаминбанк 1000 рубл 121. бародари азиз, раҳмат барои дастгирӣ ва ҳама якояки шумо ман миннатдорам, ки дар канали моро дастгирӣ метонед ва лайкҳои худро дариғ намедонед. бародари азиз, имрӯза курси мо ҳамин буд. хоҳиш мекунам, ки лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. раҳмат ба ҳамат.